Ассалому алейкум бинандагони арҷманд, мухлисон ва лоқамандони футбол. ҳамон тавре ки шумо огаҳӣ доред, шурӯъ аз имрӯз дар шаҳрҳои Душанбе ва Ҳисор марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи кишварамон дар соли 2021 шурӯъ мешавад ва ин бори даҳум аст ки дастаҳо баҳри ба даст овардани ҷоми Федератсияи футболи кишвар бо ҳам рақобат карда истоданд. Истиқлол ки то кунун дар таърихи баргузории ин мусобиқа яке аз дастаҳои муваффақ аст ва 5 дафъа тавонистааст пирӯзӣ ба даст орад, дар марҳилаи ниҳоӣ имрӯз бозии худро шурӯъ мекунад ва ҳарифи аввалини онҳо дастаи дигар аз шаҳри Душанбе, клуби марказии варзишии Артиш Момир аст. Дар ҳайати ҳар ду раста мо тағйиротҳои зиёдеро мебинем. Футболбозони нав ҷалб шуданд ва ҳамзамон бо ин дастаҳо фаъолона тайёриҳои худро ба бозиҳои дар пеши содаи мавсим шурӯъ карданд. биёед бевосита баъд аз он ки суруди миллии кишварро мешунавем ба ҷараёни ин бозӣ ва ҳайатҳои ҳар ду даста. бинандагони арҷманд, то ҳамин лаҳза бозии аввалин дар дораи мусобиқа ҷамъбаст шуд. Дастаи Равшан тавонист бо ҳисоби калони 5-2 дар баробари ҳарифи худ Масчо пирӯзӣ ба даст орад ва акнун мо шумо ҷараёни бозиҳои боқимондаро аз идомаи рақобатҳо пешниҳод мекунем, хусусан дар гурӯҳи А ки имрӯз дар баробари дастаҳои Равшан ва Масчо клуби марказии варзишии Артиш бо Истиқлол қарор доранд, бозии аввалини худро доир мекунанд. Дар гурӯҳи Б мусобиқа бошад дастаи Барқчӣ дар ҳамин вақту соат дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бар муқобили Хатлон майдондорӣ мекунад ва мо албатта чун дар пахши мустақим қарор дорем, бевосита ба ҷараёни бозии дастаҳои пойтахти кишварамон ки шомили гурӯҳи А ҳастанд ва бозии марказӣ ҳам айни замон дар даври якум ба ҳисоб меравад, таваҷҷӯҳ зоҳир хоҳем кард. Тибқи нақша албатта рақобатҳо имрӯз шурӯъ мешаванд ва рӯзи 20 феврал бояд ҷамъбаст шаванд ва дар ҳамон рӯз мо ғолиби мавсими даҳуми мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварро муайян мекунем. Хуб, ба ҳаятҳо баъд аз чанд лаҳза фикр мекунам назар меандозем ва хоҳем дид ки чӣ гуна дигаргуниҳо дар ҳайати ҳар ду тим дар муқоиса ба мавсими гузашта ҳастанд. Ба ҳар ҳол мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи кишварамон яке аз мусобиқаҳое аст баҳри омода кардани дастаҳо ба мусобиқаҳои нисбатан ҷиддӣ ва муҳими дар пеш истода ва дар баробари ин ҳамчунин мусобиқаи ҷоми лигаи футболи кишвар ҳар сол
баргузор мешавад, яъне роҳандозӣ мешавад ва мақсад ва ҳадафи асосӣ аз онҳо ин тайёрии ҳамаҷиҳатаи дастаҳо ба бозиҳои дар пеш истодааст. Хуб, гурӯҳи доварон барои мову шумо инҷо муаррифӣ мешавад. Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд имрӯз довари марказ аст, ба ӯ дар канорҳо Вафо Қараев ва Холмурод Абдусалонов аз ноҳияи Шаҳринав кӯмак мерасонанд ва довари чаҳорум ҳам аз ноҳияи Шаҳринав аст. Абдулло Давлатов, нозири доварон Абдураҳим Бобоев аз шаҳри Турсунзода ба ҳисоб меравад. Хуб, ҳамин тавр бозӣ шурӯъ шуд ва аз маркази майдон футболбозони клуби марказии варзиши Артиш рақобатро оғоз карданд. Чун дар бозии имрӯза мизбони номиналӣ ё мизбони исмӣ дастаи клуби марказии варзиши Артиш аст, биёед муаррифии ҳайъатҳоро маҳз аз онҳо оғоз намоем. Дарвозабон рақами 25 Беҳрӯз Хайриев, футболбозоне ки имрӯз дар хатти дифоъ ҳастанд. Алиҷон Кароматуллозода рақами 23, рақами 4 Комрони Мирзохон, рақами 3 Муродов Азамҷон, рақами 22 Ҷонибек Шарипов. Хуб, ба ҷои муҳофизатгар ки ҳоло ба мо иттилоъ медиҳанд Азамҷон Муродов имрӯз дар ҳайати асосӣ ба майдон набаромадааст, ба ҷои ӯ Билол Сулаймонов аз дақиқаи аввал вориди майдон шуд, яъне дар ҳайати аввалияи дастаи клуби марказии варзиши Артиш Помир ҳамин гуна як тағйирот имрӯз дида мешавад. Хуб, дар хатти ним муҳофиза Фирӯз Бобиев рақами 11, рақами 70 Комрони Мирзонаҷод, рақами 27 Мунир Давлатбеков ва рақами 8 Идрис Амину бозӣ карда истоданд. ҳамчунин дар хатти ҳуҷум Шодибек Ғафоров рақами 18 ва рақами 13 Элчибек Рашидбеков рақобатро оғоз мекунанд. Сармураббии даста Алиёр Ашурмаҳмадов ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи Истиқлол барои бозии имрӯза бинандагони арҷманд ба таври зайл аст. Дарвозабон рақами 1 Рустам Ятимов, футболбозоне ки имрӯз дар хатти дифоъ ҳастанд. Максим Лаперёнок рақами 26, рақами 21 Алексей Ларин, ҳамчунин рақами 9 Аҳтам Назаров ва рақами 5 Искандар Ҷалилов. Дар хатти ним муҳофиза рақами 11 Муҳаммадҷон Раҳимов, рақами 14 Амирбек Ҷурабоев, рақами 25 Санҷар Рихсибоев ва рақами 10 Алишер Ҷалилов бозӣ карда истоданд. Дар хатти ҳуҷум бошад Рустам Соиров рақами 19 ва рақами 63 Манучер Ҷалилов қарор доранд. Сармураббии даста Виталий Левченко ба ҳисоб меравад. ҳоло қоидаи бозӣ вайрон шуд. Муборизаи Рустам Соиров бо футболбози ҳариф ва дар ин лаҳза чӣ тавре мо шумо мебинем Комрони Мирзохон баъд аз ин бархурд каме осеб бардошт, вале чандон ҷиддӣ нест ва бозиро онҳо идома дода метавонанд. Хуб, дар мавриди роҳи тай кардаи ин дастаҳо ва то баромадан ба ин мусобиқа чӣ гуна натиҷаҳоро ба қайд гирифтаанд, ман мехостам бинандагони арҷманд инҷо мухтасар истода гузарем, чун Истиқлол дар марҳилаи интихобӣ дар минтақаи Душанбе яке аз дастаҳои фаъол буд ва баъд аз ду даври рақобатҳо аллакай онҳо рохати худро ба финал таъмин карда буданд. Аз ҷумла онҳо дар бозиҳои аввал дар баробари Душанбе 83 ва Барқчӣ ва Ваҳдат албатта муваффақият ба даст оварданд ва баъдан дар бозии охирин ки аксари бозигарони Истиқлол ба ҳайати тими миллии кишвар барои иштирок дар бозиҳои санҷишӣ бар муқобили Урдун сафарбар шуда буданд. Ҳайати омехтаи Истиқлол бар муқобили Барқчӣ бозӣ кард ва мазрат бар муқобили Душанбе 83 бозӣ кард ва бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуд, аммо рохати худро онҳо барвақттар албатта ба худ таъмин карда буданд. Аз ҳамон гурӯҳ ҳамроҳи Истиқлол ҳамчунин дастаи Барқчӣ аз ҳисор ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ пайдо кард. клуби марказии варзиши Артиш ки дар гурӯҳи дигар буд, ҳамроҳи Регар Тадас аз Турсунзода рохати худро ба марҳилаи финалӣ ба даст оварданд. онҷо ҳамроҳи онҳо Куктош, Локомотив Помир ва Шоҳмансур қарор доштанд. бозиҳо нисбатан мушкил буд барои иштирокчиёни ин гурӯҳ, чун дастаҳо ҳам 5 то буданд. Як давр зиёдтар бозиҳо сурат гирифт, вале новобаста аз ин клуби марказии варзиши Артиш тавонист бо ишғоли ҷои дуюм ба марҳилаи ниҳои мусобиқа роҳ пайдо кунад ки инам фикр мекунам натиҷаи бисёр хубест дар оғози ин мавсим барои дастаи мазкур. дар оғози рақобат мо шоҳиди чандон вазъиятҳои зиёди хавфнок намешавем. оромона бозигарони ҳар ду даста рақобатро шурӯъ карданд ва акнун тадриҷан шояд лаҳза ба лаҳза мо шоҳиди вазъиятҳои хавфнок ҳам дар рафти бозии имрӯза шавем.
чун айни замон имкон ҳаст дастаҳо ба ҳайати худ футболбозони навро ҷалб кунанд, аз санҷиш гузаронанд. Айнан ҳамин корро ҳар ду даста ва умуман дар қатори он бошгоҳои дигари Лигаи олии футболи кишвар анҷом дода истоданд. Дар ин байн Истиқлол фаъолтар аст ва чандин бозигарони нав ба ҳайати дастаи мазкур ҷалб шуд ки дар ин бора каме бадтар хоҳем гуфт. Инҷо имконияти бисёрам хуб. Рустам Соиров аввалин шуда ба тӯб мерасад, аммо баъдан тӯбро дар майдон нигоҳ дошта натавонист. Беҳрӯз Хайриев инҷо албатта риск кард, аз ҷои худ баромад, вале ба тӯб расида натавонист. Дарвозабони клуби марказии варзиши Артиш. Биёед бубинем такрори ин ҳолатро. Соиров бисёр ҳам чобук аст, бисёр ҳам бо чолокии худ инҷо тавассути суратафзояш аввалин шуда ба тӯб расид, аммо имкони зарба задан барои ӯ пайдо нашуд. Ба ҳар ҳол ин чиз бояд аз мадди назари дифоъгарони клуби марказии варзиши Артиш берун намонад ки ҳариф метавонад ҳар лаҳза бо анамин гуна ба аксул ҳуҷумҳо фирор кардани худ баъзе вақт дар рафти ҳуҷумҳои позитсионӣ ҳамчунин суратафзоиҳо аз сӯи футболбозони Истиқлол сурат мегирад. Дар хати дифоъи онҳо мушкилӣ бениҳоят зиёдро ба вуҷуд меорад. Аз ин хотир бозигарони клуби марказии варзиш дар ин ҷиҳат бояд эҳтиёткор бошанд. Агар ба солҳои охири рақобати ин ду тим дар мусобиқаи Лигаи олӣ таваҷҷӯҳ кунем, бинандагони арҷманд, дар се бозии охир шумо воло ба ин маълумот шояд боваратон наояд, аммо дар се бозии охир дар доираи рақобатҳои Лигаи олӣ дастаи клуби марказии варзиши Артиш тавонистааст дар баробари Истиқлол ду дафъа пирӯзӣ ба даст орад. Инам дар ҳолест ки Истиқлол албатта аллакай унвони қаҳрамониро дар чемпионат ба даст оварда буд ва як каме дар бозиҳо бар муқобили ин тим гӯем фориғболона ҳаракат мекарданд. Имконият ҳаст ҳоло барои футболбозони дастаи Истиқлол. идомаи ҳуҷумро мебинем. Санҷар Ихсибоев тӯбро боз ба Манучер бармегардонад. тавассути канори чап ҳоло ҳуҷум бояд идома ёбад. Муҳаммадҷон Раҳимов дар канор. Амирбек Ҷурабоев пас ба марказ. Алексей Ларин, Аҳтам Назаров. албатта барои муҳофизатгари канори ин рақам он қадар муносиб нест, вале аз чӣ бошад ки Аҳтам имрӯз бо рақами 9 дар канори хатти чапи дифоъ бозиро шурӯъ кард. Аксул ҳуҷуми футболбозони клуби марказии варзиши Артишро шояд ҳоло бубинем. Офсайд, бале. ҳолати ғайри бозӣ ба қайд гирифта мешавад. бинандагони арҷманд, дар ин лаҳза Шодибек Ғафоров дар ҳолати офсайд қарор дошт, капитани дастаи мизбон. бори дигар мебинем ин ҳолатро ва аз ҳамон лаҳзаи аввале ки давидани Шодибек шурӯъ шуд, довари канорӣ байрақчаи худро баланд бардошта ишора мекард ки онҷо эҳтимолияти дар офсайд будани ӯ ҳаст. ҳуҷуми навбатии футболбозони Истиқлол дар ин лаҳза читавре мебинед. Капитани даста Алишер фаъолтар буд, аммо ба ӯ халал расонидан. Ба ҳар ҳол зарбаи кунҷӣ кор мекунад Алишер барои ҳамдастаояш. Алишер дар бозӣ бар муқобили Урдун голи пирӯзиоварро ба ҳадаф расон. Дар бозии аввал мо албатта шикаст хӯрдем 2-0, вале дар бозии ҷавобӣ мо бо ҳисоби 1-0 ғалаба кардем. голи бисёр хубе ҳам аз сӯи шогирдини Усмон Тошев баъд аз таркиббурӯи тӯлонӣ зада шуд. Ҷалилов партоби тӯ ба сӯи ӯ. инҷо имконияти зарбазанӣ пайдо мешавад, аммо дар ин лаҳза ҳамон тавре ки мебинем зарбаи задаи Муҳаммадҷон Раҳимов аз майдон берун шуд. Аммо дувари марказ чӣ ишора мекунад? Хуршед Дадабоев мегӯяд ки зарбаи кунҷӣ бояд бори дигар иҷро шавад ва тӯб бояд аз канори чап ин дафъа ба бозӣ дароварда шавад. Аммо саҳнаи такрорӣ барои мо шумо нишон медиҳад ки даъвое ки футболбозони дастаи мизбон доштанд воқеан ҳам ҷо дорад. Яъне тӯб ба онҳо нарасидааст ва довар шояд иштибоҳан инҷо зарбаи кунҷӣ таъин кард. мумкин он ҳолатро ба пурагӣ надид Хуршед Дадабоев. аз ин сабаб ба гумони он ки баъд аз зарбаи Муҳаммадҷон Раҳимов тӯб ба яке аз футболбозони клуби марказии варзиши Артиш расидааст, ӯ зарбаи кунҷӣ таъин мекунад. хуб, агар дар мавриди дигаргуниҳо дар ҳайати ҳар ду даста бигӯем, хуб аз дастаи мизбон биёед беҳтара шурӯъ кунем. Беҳрӯз Хайриев дар хатти дарвоза футболбозе аст ки нав ба ҳайати ин тим ҷалб шудааст. дар баробари ӯ инчунин муҳофизатгар Ҷонибек Шарипов аз дастаи Локомотив Помир ба ҳайати ин тим гузариш кард. ҳамчунин дар хати ним муҳофиза Комрони Мирзонаҷод, албатта ӯ футболбози нав барои ин даста ба ҳисоб намеравад. бештар аз ин дар ҳайати ин тим ҳунарномӣ мекард, вале 2 соли охир дар ҳайати дастаи Хуҷанд футболбози мазкур
ҳунарнамоӣ менамуд. Бозигари дигаре ки ба ҳайати дастаи мазкур омадааст ин Элчибек Рашидбеков аст. дар мавсими гузашта капитани дастаи Душанбе 83 буд. дар хати ҳуҷум ҳунарнамояш хело фарқкунанда буд. хуб аз футболбозоне ки имрӯз дар ҳайати асосӣ ҳастанд ҳамин нафаронро метавонем ишора намоем. албатта дар курсии мураббигии ин бошгоҳ тағйиротҳо дида мешавад. Алиёр Ашурмаҳмадов ба ҳайси сармураббӣ даъват шуд. Сергей Житский акнун дар кишвари Украина боқӣ монд ва ин мураббии хориҷӣ имсол ба ҳайати клуби марказии варзиши Артиш роҳбарӣ намекунад. Зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи мизбон. ҳоло биёед бибинем ки аз ин вазъияти стандарти онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. Фирӯз Бобиев тӯбро зуд ба бозӣ медарорад. Як рисоли дигари тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, аммо касе нест дар ин лаҳза ки тӯбро қабул кунад. ҳамин тавр аут ба фоидаи дастаи меҳмон. ҳарчанд чун бозӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ сурат гирифта истодааст, Истиқлолро меҳмон гуфтан як каме ноқулай ва нодуруст ҳам намояд, аммо имрӯз бинандагони арҷманд бо дар назардошти суратмаҷлиси ин бозӣ, яъне мизбони номиналӣ ё мизбони исмии ин бозӣ маҳз дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба ҳисоб меравад. Истиқлол имрӯз дар майдони худ меҳмон аст. мешавад ин гуна ҳолат ҳам барои мисол дар серия А мо бисёр шоҳиди ин гуна ҳолатҳо шунем ки гоҳ Латсио меҳмони Рома мешавад дар ҳамон варзишгоҳи Олимпии Рим ва гоҳ баръакс, ё ин ки дар Сан-Сиро Милан ва Интер меҳмони ҳамдигар мешаванд, дар ҳоле ки ҳарду ҳам дар як майдон аслан бозиҳои худро доир мекунанд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. албатта Санҷар Иқсибоевро каме боз дошт футболбози дастаи клуби марказии варзиши Артиш ва ҳамин тавр рафти ҳуҷуми қаблии бозигарони Истиқлол бо ин манъ шуд. Раҳимов инҷо тӯбро қабул карда наметавонад. хуб дар мавриди дигаргуниҳо дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳам бояд гуфта гузарем. бинандагони арҷманд аз ҷумла аз байни футболбозоне ки имрӯз дар майдон ҳастанд Максим Лапирёнокро махсус ишора мекунем. ин дифоъгар аз кишвари Украина аст ва яке аз харидҳои асосии Истиқлол дар равзанаи гузариши зимистона ба ҳисоб меравад. баҳри пурқувват кардани ҳайат қаду-қомати бисёр баланд дорад. дар хати дифои марказ ман фикр мекунам имсол дар паҳлӯи ҳамватанаш ӯ яке аз бозигарони асосӣ дар ҳайати Истиқлол хоҳад шуд. инҷо ин ҳуҷум ҳоло ба пуррагӣ бартараф нашудааст ва дар ин лаҳза албатта зарбаро дидем, аммо барои дарвозабон Рустам Ятимов ҳеҷ мушкилӣ эҷод накард. дар паҳлӯи онҳо инчунин Санҷар Иқсибоев дар хати ним муҳофиза диққати моро ба худ ҷалб мекунад. футболбози узбек мавсими гузашта дар ҳайати дастаи Хуҷанд бозӣ мекард ва акнун дар имсол аз санҷиши дастаи Истиқлол гузашта истодааст. мумкин бо ӯ ҳам шартномаи ҳамкорӣ имзо карда шавад. хуб дар курсии бозигарони эҳтиётӣ футболбозони нав ҳастанд, мисли дарвозабон Нуриддин Ҳасанов ки соли гузашта дар Хуҷанд бозӣ мекард ва боз Нуриддин Давроновро метавонем ишора кунем ки дар қатори бозигарони ҳайати эҳтиётии тим номнавис шудааст. баргаштани Шаҳром Сулаймонов ва Салам Ашурмаҳмадовро ҳам махсус ишора мекунем ки онҳо мавсими гузашта ва ҳамчун бозигарони иҷоравӣ яке дар Локомотив Помир ва дигаре дар ҳайати дастаи Истарафшан бозӣ мекарданд. ва боз футболбозони дигарам ҳастанд, мисли Ислом Зуиров ки номнасобашон албатта имрӯз дар феҳристи бозигарони ҳайати Истиқлол сабт нашудааст. хулас ҳоло ин марҳила албатта каме тӯл мекашад ва мо шояд дар аввали моҳи апрел расман ҳайатҳои дастаҳоро бубинем, онҳое ки аз санҷиш мегузаранд, яъне футболбозони наве ки ҷалб шуданд баъдан ба феҳристи бозигарони ин тим баҳри иштирок дар мусобиқаҳо расман ворид карда мешаванд. Алишер инҷо зарба мезанад, аммо зарбаи задаи ӯ ноаниқ буд. биёед бори дигар бубинем ин ҳолатро. албатта табидил зарбаро иҷро карда натавонист. баъзе вақт ҳамин гуна ҳолатҳо, яъне вақте тӯбро ба шаст манъ накарда зарба мезананд, голҳои бисёр зебоу диданӣ ҳам ба вуҷуд меояд. аммо ин дафъа Алишер ба таври зарурӣ зарбаро иҷро накард. қоидаи бозиро вайрон кардааст дифоъгари дастаи Истиқлол дар ин лаҳза. Алексей Ларин буд ки қоидаи бозиро вайрон кард. Идрис Амину
Bilal Suleymanov лобо тӯб ҳамон футболбозе ки гуфтем дар ҳайати асосии дастааш имрӯз Азамҷон Муродовро иваз кард. Маълум нест бо кадом сабаб, аммо аз эҳтимол дур нест ки зимни тамринҳо барои иштирок дар ин бози Азамҷон Муродов шояд каме осеб бардошта бошад, ки баъдан мураббӣ ба хулосаи омад дар ҳайат чунин тағйиротро ворид кунад. Комрони Мирзохон пас ба канори чап. Алиҷон Кароматуллозода тӯбро боз ба канори муқобил равон кард. Билол Сулаймонов партоби тӯб аз сӯи ӯ. инҷо мубориза аз сӯи Фирӯз Бобиев то ба охир талош мекунад ва аут кор мекунад ин футболбоз. мубориза идома дорад дар наздикии ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол. Футболбозони клуби марказии варзиши Артиш боз ҳам тӯбро ба ихтиёри худ баргардонидан идомаи ҳуҷуми онҳоро мебинем. Як ирсоли дигар ба дохили ҷаримагоҳ, аммо чӣ тавре ишора мешавад инҷо тӯб аз майдон берун шуд. эътибори дигар бубинем ба рафти ин ҳуҷуме ки бо ишоки футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба чашм расид. аз канори чап партоби тӯбро Шодибек Ғафоров анҷом дод, вале ҳамон тавре мо шумо мебинем тӯб аз майдон берун шуд. ҳол дар нимаи майдони рақиб футболбозони мизбон кӯшиш карда истоданд ҳуҷуми навбатии худро роҳандозӣ кунанд. Идрис Аминов бисёр ҳам хуб дар бозёфти тӯб ҳаракат мекунад. Билол Сулаймонов ва акнун футболбозони дастаи мизбон маҷбур мешаванд тӯбро то ба дарвозабони худ Беҳрӯз Хайриев равон кунанд. Беҳрӯз мавсими гузашта дар умум 21 гол сар дод, аммо аз вақте ки аз бошгоҳи Регар Тадас ба Истарафшан гузариш кард дар нимаи дуюми мавсим ҳунарнамояш хело ҳам хубтар шуд ва ӯ 3 дафъа пеналтиҳои бисёр муҳимро баргардонид дар бозиҳои Истарафшан бар муқобили ҳарифонаш, ки ин пеналтиҳо ва имтиёзҳои аз ки ин пеналтиҳои баргардондаи ӯ дар умум ба рафти ҳамон бозӣ ва натиҷаи он таъсири бисёр мусбӣ расонид ва дар умум Истарафшан рохати худро дар лигаи олӣ нигоҳ дошт, ки ман фикр мекунам албатта саҳми дарвозабон ҳам дар ҳамон натиҷаҳо бисёр олӣ буд. ва акнун ҳамроҳи сармураббии қаблии худ Алиёр Ашур Муҳаммадов дарвозабони мазкур ба ҳайати клуби марказии варзиши Артиш омад ва инҷо мумкин аст дар мавсими кунунӣ дарвозабони асосӣ ҳам шавад. Иван Пономаренко мавсими гузашта дарвозабони асосии дастаи клуби марказии варзиши Артиш буд, аммо ӯ ҳамроҳи Артём Гайдаш ва боз чанд футболбози дигари хуриҷие ки дар ҳайати клуби марказии варзиши Артиш буданд ҳамроҳи мураббии украинии худ ҳоло дар ҳайат нестанд. яъне ин тағйиротҳо боис баром мешавад ки гӯем бештар дар ин бошгоҳ ҳам ба бозигарони маҳаллӣ рӯ оранд ва ба онҳо дар ҳайати асосӣ ҷо диҳанд. зарбаи кунҷӣ кор мекунанд. ҳоло футболбозони дастаи меҳмон Алишер дар назди тӯб аст ва барои иҷро кардани зарба тайёрӣ мебинад ӯ. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, мубориза ва қоидаи бозӣ вайрон шуд. қоидаи бозӣ дар баробари Алиҷон Кароматуллозода вайрон шудааст дар дохили ҷаримагоҳ. муҳофизатгари ҷавон ки аъзои тими миллии ҷавонони то 19 солаи кишварамон мебошад.
дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артиш ҳам яке аз бозигарони асосӣ аст. Максим Лапирёнок бо тӯб ва тӯбро ба дарвозабони худ баргардонд. Амирбек Ҷурабоев. Истиқлолро албатта бинандагони арҷманд дар пеш бозиҳои бениҳоят муҳим. Аввалин маротиба иштирок дар мусобиқаи Лигаи Чемпионҳои Осиё интизор аст. Аллакай ҳарифҳои дастаи пойтахти кишварамон маълум аст. Инҳо дастаҳои Ал-Ҳилол, Шабоб Ал-Аҳлӣ ва боз дар марҳилаи интихоби як дастаи дигар бояд муайян шавад. ҳамин тавр интизор меравад ки дар миёнаи моҳи апрел дар минтақаи ғарб бозиҳо сурат гиранд, яъне шуруъ аз 14 апрел то ба 30 апрел бозиҳо идома меёбанд. онҳо дар шакли мутамарказ, яъне дар як кишвар ҳамаи дастаҳои як гурӯҳ ҷамъ меоянд ва бозиҳои худро доир мекунанд. Сурат мегирад. Соли гузашта Истиқлол дар бозиҳои марҳилаи қадамоти иштироки бисёр хуб дошт, аз ҷумла пирӯзӣ дар баробари Локомотиви Тошканд. Дер боз дар хотири мо боқӣ мемонад ва ҳамчунин баъдан бозии бисёр арзанда бар муқобили дастаи Арабистони Саудӣ аз сӯи шогирдони Виталий Левченко ба чашм расид, ки онҳо танҳо дар анҷоми ҳамон рақобат бар ивази як иштибоҳи дағали Виктор Свежов дучори нокомӣ шуданд. хоҳед навайрон кунед дар баробари футболбози хатти ҳуҷуми дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба чашм расид. Элчибек Рашидбековро афтониданд. акнун зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозигарони мизбон аст. партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. дарвозабон инҷо аввалин шуда ба тӯб мебарояд ва онро ба дасти худ мегирад. зуд бубинед чӣ гуна Рустам Ятимов ҳуҷуми ҳамдастиашро оғоз кард, аммо дар ин лаҳза Алишер имкони ба тӯб расиданро пайдо намекунад ё дақиқтараш каме дертар ҳаракати худро ӯ шурӯъ намуд. дар воқеъ бояд гуфт ҳайати дастаи Истиқлолро ҳам як қатора аз футболбозон тарк карданд, мисли Табрези Давлатмир ва Шеридин Бобоев, ки аллакай корномаи худро дар ҳайати дастаҳои хориҷӣ мехоҳанд. идома диҳанд. як зарбаи бисёр ҳам хавфнок аз сӯи Санҷар Ихсибоев ва чӣ тавре ишора мешавад тӯб аз майдон берун шудааст. нимувзиятгари марказии дастаи Истиқлол дар ин лаҳза зарба зад. биёед бори дигар бубинем рафти ин ҳуҷумро. тӯб аз футболбозони дастаи мизбон албатта ба Санҷар Ихсибоев омад. дар ҳамон лаҳза Комрони Мирзохон мехост ин вазъиятро бартараф кунад, аммо ӯ тӯбро ба ҳариф дод ва Ихсибоев зуд зарба зад. ба фарқ аз Алишер, ки дар дақиқаҳои аввали бозӣ чунин як имконият дошт, Ихсибоев зарбаашро хубтар иҷро кард. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад. доварчӣ ишора мекунад. Рустам Соиров қоидаи бозиро вайрон кард. бале, ҳамин таврам ҳаст ва акнун рафти бозӣ манъ карда мешавад. боз ҳам Комрони Мирзохон, дифоъгари марказии дастаи клуби марказии варзиши Артиш, бо ҳариф мубориза бурд ва аз рони пояш каме осеб бардоштааст. ҳоло ба ӯ ёрии табибон зарур аст. биёед бубинем ин ҳолати ба вуҷуд омадаро. бале, аз муборизаи китф ба китф Рустам Соиров баъд аз ин бархӯрде ки дошт бо ҳариф як каме бартариро соҳиб шуд. аз ин хотир довар ҳам рафти бозиро манъ кард. мо бинандагони арҷманд соли гузашта иштироки Истиқлолро баъдан дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи Осиё надидем бо сабаби дунёгир шудани бемории COVID-19. ин рақобатҳо чанд дафъа ба таъхир гузошта шуданд ва баъдан билохира баргузор нагардиданд. дар аксари бозиҳои дохилӣ бошад шогирдони Виталий Левченко бо тарҳи ҷойгиршавии 3-5-2 бозӣ мекарданд, ё ин ки аслан бо 5 муфтиятгар бозиҳои дастаи Истиқлолро мо бештар дидем. ҳоло маълум нест ки имсол бо ҳамин тарҳи бозӣ онҳо ҳунарнамоии худро идома медиҳанд ё ин ки дар тарҳи асосии интихоб мекардаи мураббӣ мо дигаргуниҳоро мебинем. ба ҳар ҳол харидории Максим Лапирёнок бар ин як футболбозӣ бо таҷриба дар хатти дифоъ имкон медиҳад боз як сутуни дигари даста
пайдо шавад дар хати дифоъ. мо соли гузашта ҳунарнамоии бисёр хуби Алексей Ларинро дидем ки баъдан беҳтарин легионер ҳам эътироф шуд. инҷо бисёр ҳам дағал албатта ҳаракат мекунад футболбози дастаи Истиқлол. Санҷар Ихсибоев мебоист каме эҳтиёткор бошад. бархурди бениҳоят ҷиддӣ аз сӯи ӯ бо футболбози ҳариф. биёед саҳнаи такрориро бубинем. мазарат инҷо аслан аз сӯи худи футболбози дастаи клуби марказии варзиши Артиш ҳам чунин қоида вайронкунӣ буд. ин Элчибек Рашидбеков буд ки ҳангоми поғеҷ анҷом додан сари вақт ва дуруст ин ҳолатро баҳо дода натавонист ва қариб буд ба ҳариф шикасти бисёр вазнин расонад. осеби бисёр ҷиддӣ расониданаш аз эҳтимол дур набуд. аммо довар Хуршед Дадабоев ин ҳолатро ҳамон тавре ки мо шумо дидем танҳо бо нишон додани қоида вайронкунӣ ба эътибор гирифт. аммо аз саҳнаи аввали ҳамон бархурд чунин менамуд ки баръакс қоида вайронкунӣ нисбати Элчибек Рашидбеков сурат гирифта аст. ба ҳар ҳол ҳарду футболбоз ҳам дар ҳамон лаҳза бо ҳам бархӯрданд. лек чӣ тавре дидем довар ба хулосӣ омад ки он қадар ҷиддӣ набудааст ва иҷозат ҳаст ки бе ягон нишон додани огоҳӣ бозӣ идома ёбад. муҳаммадҷон Раҳимов дар канори чап аз як муҳофизатгар гузашт, вале аз нафари дуюм гузашта натавонист ва баъдан нисбати қоидаи бозӣ вайрон шуд. Максим Лапирёнок тубро ба Алишер бармегардонад. Беҳрӯз Хайриев аввалин шуда ба туб расид ва онро зада бо муштояш аз дохили ҷаримагоҳ берун мекунад. зуд имкони ба аксул ҳуҷум фирор кардан ҳоло барои футболбозони дастаи мизбон эҳтимол буд пайдо шавад, аммо ҳамон тавре мо шумо дидем Фирӯз Бобиев тавассути канори чап мазарат тавассути канори рост албатта ҳуҷумро идома дода натавонист. қоида вайронкунии навбатӣ инҷо сурат мегирад. дар баробари Санҷар Ихсибоев қоидаи бозӣ вайрон шуд. биёед бубинем. Раҳимов инҷо дар мубориза бо футболбози ҳариф яъне Фирӯз Бобиев муваффақ нашуд. ду бозигаре ки таҳти рақами 11 дар майдон ҳунарнамоӣ доранд бо ҳам бархӯрдан. Ихсибоев шура мешавад ки бозӣ бояд идома ёбад. Идрис Амину ту боз ба ихтиёри футболбозони дастаи Истиқлол мегузарад ва довари марказ акнун маҷбур аст ишора кунад ки тубро аз майдон футболбозон берун кунанд, ба он хотире ки Санҷар Ихсибоев баъд аз бархурди қаблӣ каме осеб бардошт ва ҳоло ишора мешавад ки ба ин легионери дастаи Истиқлол ёрии тиббӣ зарур аст.
санҷар ихсибоеви 26 сола бинандагони арҷманд қаблан дар ҳайати дастаҳои суперлигаи ӯзбекистон мисли суғдиёнаи ҷизах, ободи тошканд, агмкаи олмалиқ ва ҳамчунин бунёдкори тошканду машъал аз гулистон ҳунарнамоӣ кардааст ва як соли охир гуфтем дар ҳайати дастаи хуҷанд бозиҳои худро доир мекард. акнун дар санҷиши бошгоҳи дастаи истиқлол қарор дорад. аз байни футболбозони хориҷие ки ҳоло дар санҷишҳо қарор доранд дар ҳайати истиқлол маҳз ҳамин ду нафарро ишора карданамон мумкин аст. идрис амину партоби ту ба сӯи ӯ ва инҷо аз ҳамдасташ касе нест ки ба ту бирасад. хуб, бо футболбози дигар ин Максим Лаперёнок аст ки гуфтем дар санҷиши дастаи истиқлол қарор дорад. футболбози 25 сола қаблан аъзои дастаи Днепр 1 Украина буд. давоми солиёни зиёд шарафи ин бошгоҳро ҳимоя кард. дар ҳайати ин бошгоҳ дар умум 91 бозӣ доир карда дар ҳамаи мусобиқаҳо 3 гол ба ҳадаф расонидааст ва дар марҳилаи якуми мавсими сипари шуда ӯ дар ҳайати дастаи Минай ба ҳайси бозигари иҷоравӣ ҳунарнамоӣ мекард ки дар 11 бозӣ дар ҳамаи мусобиқаҳо ба майдон омадааст ва айни замон акнун гуфтем дар ҳайати тими истиқлол аз санҷиш гузашта истодааст. ин футболбоз ба эҳтимоли зиёд бо шартномаи ҳамкорӣ албатта ба имзо расонида мешавад. рустам соиров тӯбро боз ба қафо бармегардонад. ахтам назаров, санҷар ихсибоев, амирбек ҷурабоев, зарбаи задаи ӯ инҷо бартараф шуд. Ближе, ближе, Бачо, ближе. фирӯз бобиев, партоби ту ба сӯи ӯ. алексей Ларин, рустам ятимов. қисми зиёде аз футболбозони дастаи истиқлол албатта ба ҳайати тими миллии кишвар даъват шуда буданд баҳри иштирок дар бозиҳои санҷишӣ ва рафиқона бар муқобили урдун. ин бозиҳо 2 ва 5 феврал баргузор шуданд дар шаҳри Дубай, Амирoti Муттаҳидаи Араб. дар бозии аввал гуфтем мо бо ҳисоби 2-0 мағлуб шудем ва дар бозии дуюм бар ивази голи задаи Алишер Ҷалилов дар дақиқаи 79 шогирдони Усмон Тошев ғалаба карданд. хуб, агар ба ҳаят таваҷҷӯҳ кунем, номунасаби чандин футболбозони истиқлолро пайдо карданамон мумкин аст ки дар ҳайати тими миллӣ буданд. яъне ин як марҳилаи бисёр хуби омодагӣ барои онҳо ҳам барои бозиҳои дар пеш истода дар умум ба ҳисоб меравад. қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз сӯи футболбозони мизбон. ин имконияти бисёр хуб аст барои футболбозони дастаи меҳмон бинандагони арҷманд. бори дигар мебинем лаҳзаи қоида вайронкуниро аз сӯи футболбозони мизбон. инҷо туп ба дасти яке аз онҳо расид ва ҳоло девори дифоӣ гузошта мешавад аз сӯи бозигарони тими мазкур. мо дар соли гузашта дар чемпионат чандин голҳои хуберо аз сӯи футболбозони истиқлол ҳангоми иҷрои зарбаҳои ҷаримавӣ дида будем. яъне чанд футболбозе ҳастанд ки метавонанд дар ҳайати ин бошгоҳ рост ва мустақиман зарбаро аз вазъиятҳои стандартӣ ба дарвозаи ҳариф равон кунанд. Алишер, Ахтам Назаров, Манучер Ҷалилов ин гуна истеъдодро хело ҳам хуб доранд. Алишер зарба зад, аммо бартараф мешавад. Боз як кӯшиши дигар аз сӯи ӯ, лек ин дафъа ҳам зарбаи задаи ӯ ростҷониби дарвоза ҳаракат намекунад. ҳоло зуд табиб ба майдон даъват карда мешавад то ин ки ба футболбози клуби марказии варзиши Артиш кӯмак расонад. Комрони Мирзохон ҳангоми баргардонидани зарба шояд каме он ба роҳҳои нафаскашиаш гӯем лат расонида бошад. бори дигар дидем ин зарбаро. воқеан ҳам
бо қафаси синааш мехост зарбаи задаи Алишерро бартараф кунад. Зарба бошад бисёр ҳам қавӣ буд. аз ин сабаб ҳам ба Комрон ҳоло нафаскашӣ каме мушкил аст, аммо ин чиз рафт мешавад. ҳамин тавр Комрон метавонад ба бозӣ баргашта рақобатро идома диҳад. Фира, открывайся, Фира! Против! Сзади! Выше! бори аввал бинандагони арҷманд барои ба даст овардани мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишварамон соли 2012 дастаҳо бо ҳам рақобат карданд ва Регар Тадази Турсунзода бар эвази пирӯзиаш дар финал бар муқобили Хайри Ваҳдат аввалин ғолиби ин мусобиқа дониста шуд. Ва баъдан соли 2013 Хайри Ваҳдат пирӯзӣ ба даст овард. онҳо дар финал клуби марказии варзишро шикаст доданд аз рӯи силсила зарбаҳои пеналти 6-5. Сипас Истиқлол ду дафъа пайдар ҳам ғалаба кард. онҳо дар финал маҳз бар муқобили Хайри Ваҳдат пирӯзиҳои худро ба қайд гирифтанд солҳои 2014-15. инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи меҳмонро мебинем. Искандар партоби ту ба сӯи Искандар Ҷалилов ба дохили ҷаримагоҳ, аммо бенатиҷа ва Истиқлол маҷбур аст ҳуҷуми худро аз нав тарҳрезӣ кунад. соли 2016 Регар Тадаз дигар бора муваффақ шуд. онҳо дар финал Хуҷандро мағлуб карданд. баъдан Истиқлолу Регар 2 сол пайдар ҳам дар финал бо ҳам рӯбарӯ шуданд. солҳои 2017-18 ва Истиқлол дар ҳардуи онҳо ғалаба кард бо ҳисобҳои 2-1 ва 3-1. сипас дар соли 2019 Истиқлол боз ҳам пирӯзӣ ба даст овард. ин дафъа онҳо Куктошро шикаст доданд дар финал 5-2. ва соли 2020 бошад Куктоши Рӯдакӣ бар муқобили Равшан аз Кулоб майдондорӣ карданд ва футболбозони Куктош муваффақ шуданд. Ахтам Назаров партоби ту ба сӯи ӯ. идомаи ҳуҷумро мебинем. зарба инҷо иҷро карда мешавад, аммо боз ҳам баланд. Алишер Ҷалилов наметавонад дар ин лаҳза ҷониб дарвозаи рақиб зарбаи рост равон кунад. бори дигар мебинем. чунин ба назар расид ки худи Ахтам ибтидо мехост зарба занад, аммо баъдан аз ин фикри худ баргашт. Ахтам пас дод. дидем ки ҳуҷум ба нуқтаи ниҳояш расонида шуд, вале боз ҳам зарба рост ҷониби дарвозаи Беҳрӯз Хайриев сурат намегирад. акнун Идрис Амину қоидаи бозиро вайрон мекунад. албатта солиёни пештар аз ин ҳам як мусобиқаи махсусе пеш аз шурӯи рақобатҳои лигаи олӣ баргузор мешуд. ба он мусобиқа ном дошт ҷоми Рустам Долтабоев, ки албатта акнун ин мусобиқа ҳам роҳандозӣ намешавад. вале дар умум бояд гуфт собиқаи роҳандозии мусобиқа пеш аз шурӯи мавсим дар кишварамон нав нест ва аз давраи шӯравӣ албатта ин чиз то ҷое ба ҳукми анъана даромада буд, то имрӯз идома дорад. ва ҳатто дар маълумотҳои махазҳои мӯътамад ҳам метавонем ба ин чиз рӯбарӯ шавем, ки дар мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишварамон барои мисол солҳои 70-80 асри гузашта чандин дастаҳо муваффақ шуданд. ҳатто баъзе аз онҳо берун аз Тоҷикистон буданд, яъне аз ҳамсоя кишварҳои осиёи миёнагӣ ҳамон ки баҳри иштирок дар ин мусобиқа даъват мешуданд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони меҳмон. партоби туп ба дохили ҷаримагоҳ. инҷо Беҳрӯз Хайриев тупро аз дохили ҷаримагоҳаш берун мекунад, аммо дар бозёфти туп боз ҳам Алишер фаъол аст. як ирсоли дигари туп ба сӯи ӯ ва футболбозони мизбон кӯшиш карданд ин ҳолат ҳам бартараф шавад. Санҷар Ихсибоев акнун зарбаи задаи ӯ ва дарвозабон дар мавқеи худ устувор аст. ин дуюмин зарбаи Санҷар дар рафти бозии имрӯза. кӯшиши аввалинаш мо шумо дидем ки бисёр ҳам хавфнок буд, аммо зарба аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд ва дар кӯшиши дуюмаш дарвозабон Беҳрӯз Хайриев тупро ба дасти худ мегирад. инҷо қоидаи бозӣ акнун вайрон шуд. Элчибек Рашидбеков ҳамлагари нави дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар ин лаҳза қоидаи бозиро вайрон кард.
чӣ тавре мебинед аз мубориза канораҷӯӣ кардани ин футболбоз дар ин лаҳза махсус ишора мешавад ба он хотире ки футболбозон бояд эҳтироми тарафайнро ба ҷо оранд. вақте яке дар мубориза то ба охир ҳаракат мекунад дигаре канораҷӯӣ мекунад ва бо ин айёрии худ мехоҳад соҳиби бартарӣ шавад, эҳтимолияти ба шикаст яъне осеби бисёр вазнин расонидани ҳариф ҳам ҳаст. ин чиз бояд фикр мекунам дар мадди назар бошад. алишер ҳоло бо туб аст, зарбаи задаи ӯ вале каме баландтар. алексей Ларин бо як партоби туб бибинед ҳамла нимовзиятгари худро пайдо мекунад дар нимаи майдони рақиб. алишер ҷалилов зуд зарба зад, вале имрӯз дида мешавад ки алишер ҳоло дуруст ба нишон гирифтани дарвозаи ҳариф он қадар муваффақ нест. Соиров паси ӯ як имконияти дигар ва билохира зарбаи рости алишер ҷалиловро мебинем, аммо он қадар хавфнок нест ин зарба. дар маркази майдон футболбозони мизбон албатта тубро аз даст додан. алишер инҷо аллакай дер кард ӯ ва паси бехато ҳам дода натавонист. бо ҳамин ҳуҷуми навбатӣ ҳам дастҳояш хотима меёбад. вариантҳои хуб буданд барои алишер то ин ки ҳуҷумро тақвият бахшад, аммо ӯ дер кард дар қабули қарор ва баъдан мехост пас диҳад. аллакай футболбозони клуби марказии варзиш мавқеҳои худро гирифта буданд ва нагузоштанд ки ин ҳуҷуми бозигарони Истиқлол бозгустарӣ шавад. Манучер Ҷалилов бо тӯб. Элчибек Рашидбеков аз ӯ тӯбро мегирад. Билол Сулаймонов. имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст ва бубинед чӣ гуна бо ғеҷи бисёр хуберо Аҳтам Назаров анҷом медиҳад ва тӯбро мегирад. Амирбек Ҷурабоев. албатта аз нигоҳи ба вуҷуд овардани вазъиятҳои хавфнок дар қисми якум футболбозони Истиқлол назар ба ҳариф бартарӣ доранд. ҳам метавон гуфт аз нигоҳи тӯбдорӣ бартари дастаи меҳмон дар дидори имрӯза буд. клуби марказии варзиши артиш бошад интизори иштибоҳҳои ҳариф аст ва маълум аст ки онҳо бо қувваи зиёд ба ҳуҷум рафта наметавонанд, чун иқтидор ва имкониятҳои кунунӣ даста барояшон ин чизро иҷозат намедиҳад. аҳён ба ҳуҷум гузаштани шогирдони Алиёр Ашур Маҳмадовро ҳам дидем, лекин чиз барои даста ягон имконияти хуберо ба вуҷуд наовард. чӣ гуна зебо бозӣ мекунанд дар ин лаҳза футболбозони Истиқлол, махсусан Санҷар Ихсибоев ки бо як паси ғайриоддии худ кӯшиш кард ин ҳуҷумро идома диҳад ва ҳоло ҳам футболбозони Истиқлол дар ҳуҷум қарор доранд. мавҷи навбатии ҳуҷуми онҳо, як партови тирвор ба дохили ҷаримагоҳ ва тӯб аз ҳама гузашта аз майдон берун мешавад. Фирӯз Бобиев бо бовари ин нимовзиятгар инҷо тӯбронӣ мекунад. Алексей Ларин бо ҳамроҳии ҳамватанаш ин вазъиятро ду дифоъгари марказии Истиқлол бартараф карданд. Максим Лапирёнок партоби тӯб аз сӯи ӯ ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони меҳмон. қисми якуми рақобат ҳам бинандагони арҷманд тадриҷан ба хотимаи худ наздик мешавад. дақиқаи охирин шурӯъ шуд. ҳисоб бошад то ҳанӯз кушода нашудааст. 0-0. Алишер ва Искандар тӯбро бо бозӣ дароварданд.
Искандар тубро ба Алишер бармегардонад. хуб бо ҳамин ҳуҷуми навбатӣ футболбозони дастаи Истиқлол ҷамъбаст шуд. Давай, зиг. Подгор. муҳаммадҷон раҳимов тавассути канори чап ҳоло кӯшиш карда истодааст дар рафти ин ҳуҷум фаъол бошад. вақти асоси хотимаев ва 2 дақиқа вақт илова карда шуд. амирбек ҷурабоев идомаи ҳуҷумро мебинем. рустам бисёр ҳам фаъол аст инҷо. соиров аммо ҳуҷумро идома дода наметавонад ва баъдан қоидаи бозӣ боз вайрон мешавад. албатта шумораи қоида вайронкуниҳо дар бозии имрӯза бениҳоят зиёд аст аз ҳарду ҷониб. мунир давлатбеков инҷо қоидаи бозиро вайрон кард ва ба нимуҳофизатгари марказии дастаи клуби марказии варзиши артиш инҷо корти зард нишон дода мешавад. Munir, 5 yakın. Kantarisi. İste. Muhammed Şapka. Munir. Çi. Anam kebes. хуб вазъияти дигаре бисёр ҳам хавфнок барои футболбозони дастаи Истиқлол. як маротибаи дигар тақрибан аз ҳамин гуна масофа шояд каме наздиктар ҳам аз он буд зарба иҷро карда шуда аз сӯи Алишер Ҷалилов, аммо мо шумо дидем ки он зарба ба девори дифоӣ расида баргашт. ин дафъа Манучер кӯшиш мекунад ва зарбаи задаи ӯ лек каме баландтар. бори дигар биёед зарбаи задаи Манучерро бубинем. канам каме баландтар ва бо ҳамин бубинед чӣ гуна фурсат пайдо мешавад дар анҷоми ин рақобат дар поёни дақиқаҳои иловагии довари марказ ва қоидаи бозӣ аз сӯи Алишер вайрон карда шуд. бо ҳамин Хуршед Дадабоев ба маркази майдон ишора мекунад ва барои мо шумо иттилоъ медиҳад ки қисми якуми рақобат бо иштироки дастаҳои мазкур хотима ёфт. ҳисоб кушода нашудааст 0-0. дастаҳо ба танаффус мебаранд. воқеан рӯйдодҳо зиёд буд. вазъиятҳои зиёди хавфнокро махсусан футболбозони дастаи меҳмон ба вуҷуд оварданд, аммо натавонистанд ба дарвозаи клуби марказии варзиши артиши вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон гол бизананд. ҳоло бошад пешниҳоди шумо мешавад бинандагони арҷманд лаҳзаҳои хавфноки қисми якуми бозӣ. мо бошад каме истироҳат мекунем ва баъдан барои шарҳу тавзеҳоти қисми дуюми бозӣ боз бармегардем.